Салом дӯстон, Левандовски хетрик, Бензема хетрик, Роналду хетрик, Месси Лионел. Имрӯз бо чунин ҷумла суҳбатамонро оғоз мекунем. Баъд аз хетрики Лео ва Бензема, бисёриҳо ишора мекарданд ки ана Бензема аз Роналду беҳтар аст. Хетрики ӯ ба дарвозаи ПСЖ тасдиқи ин гуфтаҳост. Роналду баъди чунин суханон ба қаҳру ғазаб омада аз хоби роҳат хесту хетрики 59-умашро дар корномаи худ ба самар расонд. Биёед ба ҳамин муқоиса мо ҳам ҳамроҳ мешавем ва баъдтар дар бораи он фикру андешаҳои худро баён мекунем. Дӯстон, футболи даставӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро низ имрӯз якчанд рақобатҳо интизор мебошад. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Дар он ҷамъовақт коэффисиентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ньюкасл дар ҷустуҷӯи ҳамлагар қарор дорад. Ин кофтуков аз омадани маблағҳои калон ба ин даста оғоз ёфтанд. Дар овзанаи зимистонаи трансферӣ ин даста чанд бозингар ба сафи худ ҷалб намуд, ки бояд барои нигоҳ доштани рӯйхати Премер-лигаи Англия ба ин даста кӯмак кунанд. Дар овзанаи зимистона Ньюкасл кӯшиши харидории Виктор Осимхенро карда буд. Дастаи Наполи ба англисо ҷавоби рад дод. Гуфта мешавад, ки барои ҷалби ин бозингар Ньюкасл ба дастаи шаҳри Неапл 100 миллион евро пешниҳод намуд. Аммо ин ҳам роҳбарияти неаполитянҳоро барои ҷавоб додани ин футболбоз сабаб нагардид. Дар фасли тобистонаи хариду фурӯш дастаи англисӣ боз кӯшиши навбатии харид кардани Осимхенро хоҳад кард. Вақте ки Наполи ин футболбозро харид, баъзеҳо ишора мекарданд, ки неаполитянҳо беҳуда балил 80 миллион евро медиҳанд. Тавре вақт нишон дод, Виктор дар дастаи Наполи ба пуррагӣ мавқеашро пайдо кард ва маблағи худро ҷуброн карда истодааст. Дар мавсими ҷории серия А Виктор Осимхен 18 маротиба ба майдон омада ба задани 7 гол мушарраф гардидааст. Аслан иқрор шудан лозим аст, ки Бензема айни ҳол аз Роналду беҳтар аст. Ҳама медонад, ки Бензема яке аз мавсимҳои беҳтарини худро паси сар карда истодааст. Роналду бошад баръакс, яке аз бадтаринҳоро. Акнун биёд дар бораи худи хетрик ҳарф занем. Шаби гузашта шаби Роналду буд. Манчестер Юнайтед дар Премер-лигаи Англия бо Тоттенхем бозӣ кард. Чанд соат пеш аз бозӣ маълум шуд, ки Криштиану ба майдон хоҳад омад. Ӯ дар бозӣ бо Манчестер Сити бо сабаби осебаш бозӣ накарда буд. Дастаҳои мазкур ҳарду барои рохати Лигаи Чемпионон мубориза мебаранд. Яке аз бозиҳои муҳимтарин дар роҳи ба даст овардани чиптаи бонустарин мусобиқаи бошгоҳӣ маҳз ҳамин рақобат ба ҳисоб мерафт. Ҳамлагари 37-сола 2 голро дар нимаи якум ва 1 голи дигарро дар қисми дуввум ба самар расонда пирӯзии дастаи худро таъмин намуд. Ӯ гӯё на бар муқобили Тоттенхем, балки бар зидди Магуайр бозӣ мекард. Баъд аз автоголи ин дифоъгар ҳисоб баробар шуд ва Роналду дар дақиқаи 81 бо голи севими худ ғалабаи манчестериҳоро таъмин намуд. Акнун биёед ба чанд далели хеле ҷолиб таваҷҷӯҳ кунем. Ин хетрики якуми Роналду пас аз баргаштанаш ба МЮ буда дар АПЛ дуввум мебошад. Хетрики якуми ҳамлагари португалӣ ба моҳи январи соли 2008 рост меояд, ки он вақт Роналду ба дарвозаи Ньюкасл 3 гол равон кард. Роналду дуввумин калонтарин бозингаре шуд, ки дар Премер-лигаи Англия хетрик кард. Калонтар муаллифи 3 гол дар як бозӣ аз Роналду Теди Шерингем аст, ки дар синни 37 сол ва 146 рӯз хетрик кард. 3 голи Криш ба дарвозаи Тоттенхем дар синни 37 сол ва 35 рӯз зада шуданд. Роналду дар зарфи 13 сол дар ҳаёти клубҳо ҳадди ақал як хетрик мекунад. Натиҷаи аз ҳама хуб соли 2011 буд, ки ҳамлагари португалӣ 9 маротиба хетрик кард. Дар маҷмӯъ дар карьера Роналду 59 хетрик ҳастанд, 49 дар ҳаёти бошгоҳ ва 10 дар сафи мунтахаби Португалия. Дар рақобат бо Тоттенхем Роналду яке аз бозиҳои беҳтарини худро баргузор кард. Голи якуми ӯ ҳамонро ба солҳои 2006-2008 бурд. Бо усули ҷавонии худ аз 25 метр Роналду тӯбро дар дарвозаи Лорис ҷо кард. Дар байни футболбозоне, ки корномаи худро идома дода истоданд, Роналду бо 59 хетрик дар ҷои якум аст. Месси дар ҷои дуввум аст. Ӯ 55 маротиба дар як бозӣ 3 гол задааст. Дар баробари ҳама ин зебоиҳо Криштиану Роналду рекорди ҷавониро боз яктои дигарро ба номаш муҳр зад. Ӯ дар бозиҳои расмӣ беҳтарин нишонзан дар таърихи футбол шуд. Рекорди қаблӣ ба номи бозингари австриягӣ Йозеф Битсан тааллуқ дошт, ки 805 гол дошт. Криштиану бо ин голаш шумораи голҳои худро дар сафи клубҳо ва мунтахаб ба 807 адад расонд. Фантастика! Баъд аз бозӣ Криш дарҳол дар инстаграмаш навишт, ки аз хетрикам хеле хурсандам. Мо собит кардем, ки метавонем ба дилхо даста, яъне ба дилхо рақиб дастболо шавем. Рангник ва Конте баъд аз бозӣ
аз маҳорати Роналдо ангушти ҳайрат мегазиданд. мухлисони закӣ дарҳол ин хетрикро ба як чизи дигар ҳам рабт доданд. рӯзи ҷумъа France Football эълон кард ки критерияи якум барои туби тилло натиҷаҳои инфиродӣ хоҳад буд ва рӯзи шанбе бошад Криш хетрик кард. Это совпадение? Не думаю. баъд аз бозии ҷавобии марҳилаи яккашниҳои лигаи чемпионҳо кам одаме намонданд ки ба рафтани Мбаппе ба Реал бовар надоранд. ӯ дар Сантьяго Бернабеу бозӣ кард ва худро ҳамчун моҳӣ дар об эҳсос кард. ин хонаи ояндаи ӯст. ҳатто аксҳои хеле зиёд пайдо шуданд ки Мбаппе хеле бодиққат Бернабеуро нигоҳ карда истодааст. ба қарори ӯ натиҷаи ҳамин бозӣ метавонист аҳамияти ҷиддӣ дошта бошад. Мбаппе дар рақобат бо Реал дар сафи парижиҳо бешаку шубҳа беҳтарин буд. Бернабеу як маротибаи дигар маҳорати олии ҳамлагари 23 соларо дид. акнун метавон ба ин трансфер бештар бовар кард. гуфта мешавад ки Мбаппе вақтҳои наздик ба шаҳрномаи мадридиҳо имзои худро мегузорад. тибқи хабарҳо ҳамлагари ПСЖ дар миёнаи ҳафтаи оянда бо Реал қарордодро имзо мекунад. чанд рӯзи охир кор дар ин масъала бо суръати баланд ҷараён дорад. ҳар ду ҷониб ҳавасманд ҳастанд ки ҳарчи зудтар ин трансферро ба анҷом расонанд. ҳар ду тараф гуфта Реал ва Мбаппе дар назар дошта мешавад. Килиан ба миқдори 60-80 миллион евро аз имзои худ бонус хоҳад гирифт. дар Мадрид музди маоши ӯ дар як сол 25 миллион евроро ташкил хоҳад кард. гуфта мешавад ки аз гузариши Мбаппе ба Реал баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ расман хабар дода хоҳад шуд. бояд донист ки ҳамлагари фаронсавӣ бо ин амалҳояш ягон қонуни футболӣ ва инсониро вайрон намекунад. шаҳрномаи ӯ тобистони соли ҷорӣ бо парижиҳо тамом мешавад ва ӯ ҳақ дорад ки бо дастҳои дигар гуфтушиндҳоро анҷом диҳад. дар ин вазъият Перес шайхони арабро албатта дарси адаб дод. онҳо бо 200 миллион Мбапперо ба Реал иҷоза надода ишора карданд ки бораи онҳо лигаи чемпионҳо муҳимтар аст. дар натиҷа Перес онҳоро дар ин мусобиқа аз саф берун карда акнун беҳтарин бозигарашонро бепул хоҳад гирифт. Мбаппе дар мавсими ҷорӣ дар 35 бозӣ дар ҳайати ПСЖ 25 гол зада 14 ассист кардааст. ба ҳамин тавон дӯстон бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обножданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар памои Аллоҳ.